تاجیک ستایل تقدیم میکند. از تقدیمات تاجیک ستایل آسیا رکرد. دونه دونه اشکی چشمت میرزه رزه برون، دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان، دونه دونه غم در دیلت امروز میسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه. دونه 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 اشکی چشمت میرزه رزه برون، دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان، دونه دونه غم در دیلت امروز میسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه. دونه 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 یک تا قدمات به کبلوب روی کافل دا مونده رفته سтай дуруни клуб. Ман озотаем Петрика да партофтум да ютуб барои ки қатити гузашт хела рӯзои хуб. Ты сартавар дор чашмомда нигор ки ҳақиқата уже нестай сарф кадита дар кори дақиқата надори дига мара за то бема ту озоди задагиям ақидата ҷои ту идов кидата идов контактои мае блока муаммо дора дига фарқим надора ки ҷои телет парол дора ки кира ки ҷо мебара кира пеш боиш метан кира маст мекунан шаву кайфи боиш метан. Дона дона гузашт соло чердаки маҳкам надори ба рафтанам зиқ нашиди дарди алам надори ту да пирай қичоқи сар тамони хобат барай ягон ҷо тағам набоша дониста ғам надори. Дона дона ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона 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 ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона дона агар медонистам ки ашкои рехташ дуруғай фархунда мегуфтагонамай фаҳмидам фарухай марам ба ақл шидам фаҳмидам чӣ гапи корай шабнам мегуфтак мемурдак фаҳмидам шаҳриёрай сари қармда мебадришад мекам суд баша нахостам номи номард қатъи маҳками суд нашам. Дона дона ашкои рехтаи ура пок кадан дили мара чок кадан вақте ура қичоқ кадан. Дона дона рал битони суратҳои бидаша дарте пака ёши хита бикани дилта да дигарте ҳаёти ту ва ӯ як киное буд шидай чизе бидами қабл гузаштава гумшидай пешинаи ӯ михтаи мошини молу мулкай фаҳмиди ман намешам дигар ситов доди рулта дига нестим одаме ки фақат дай паси тиша маамуралике ки мехона. Дона дона диша дона дона ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона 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 ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона дона آسیا رکرد.